калонтарин мағозаи либосу пойафзолҳои мардона дар вилояти Суғд ба фаъолият шурӯъ кард. мағозаи фирмавии Асл либосу пойафзолҳо аз Туркия. интихоби васеъ, сифати хуб ва нархҳои дастрас. суроға бозори панҷшанбе аз тарафи чапи регистон. Асл олами либосҳои мардона. моҳи август буд. барои кулли санъаткорон ва барои мухлисони анамон сароянда як рӯзи вазнинтарин буд. инам бошад марги нобаҳангоми Баҳром Ғафурӣ. уман то куҷо худи шуморо ғамгин сохт анамин хабар? рости гап ҳамун шаб ба фикрам шаби ҳафтум буд. ба фикрам шаби ҳафтуми август буд. мо ҳамроҳи дӯстон ба фикрам дар Норак будем. ҳамун шаб хоби ман набурд. ман намедонам аз чӣ сабаб бошад. то соати 5 саҳара қариб ки ман бедор будам. ҳамин фоҷиа соати 5 саҳар рух додагӣ. баъд аз 5 саҳар аллакай ман қувватам намонд ва хобам бурд. як соат тақрибан 9:30 буд ки ман аз хобу бедор шудам. як сомонаи хабарҳо номаша намегирем, ҳамҷа сурат мондаги ки Баҳром Ғафурӣ дар садамаи нақлиётӣ даргузаштанд, нависонда аз олам гузаштанд. ман боварим наомад. рӯсия гуфтам ҳамино намонданда ҳамин коруашон. баъзан ҳолатҳое мешавад ки чанд каса мурда бироварданда. ба пӯём рафтам ки бо ҳамин хабару аллакай буромадам. ҳамон дӯстоне ки ба ман занг задам гуфтам ту куҷо ба? ман гуфтам ман хона ба хобу ту намебиёӣ? мегуфтам куҷо? гуфтам хона акай Баҳром гузаштанд. як 2-3 дақиқа ваҳ гуфтаму акай Баҳром гуфтам рӯси гапда. барои чӣ ки як нафаре буданд ки дар ҷодаи санъати тоҷик, санъати эстрада бисёр саҳми зиёди худро ҷо карданд. яке аз санъаткорое ҳастанд ки услуби худашонро доштанд, монанд на Баҳмад Зоҳиру на ба шодравон Кароматулло Қурбону. албатта ки мо ҳамаи ваё ҳурмату иззат мекунам. ин сухани ман барои чист? монанд набуд ба онҳо. албатта ки як чизи худашон буд. баъд аксари оҳангҳоям худашон эҷод мекарданд. гуфта метавонед ки пеш аз марги анамон нафар шумо чанд рӯз пеш вохӯрда будед? рости гап мо як 10 рӯз пеш ё 7 рӯз пеш вохӯрда будем. дар маркази савдои Душанбемол будем. ман ҳамроҳи дӯстам тақрибан гӯем он кас инҷо шита будану ман он тарафа ҳамроҳи дӯстам шитагӣ будам. онҷа ман лагмана дӯст медорам. рости гап лагман хӯрда иста будем, салом алейк кардем. он кас гуфтам биё қатимо шин. гуфтам ҳамин чиз то ҳозир дар дилам мондагӣ ки чӣ ба сахт хоҳиш кардан ки қатиман шин. як чанд бор гуфтан. он кас тоқа набуданда. ман гуфтам не шумо ба ҳазор шинед устоҷон. хеб шитагӣ мебинем да. биё инҷа шин да ту ҷоном ам хеле мегуфтанда ва ё одат хо. устоҷон ба ҳазор ман метарсидам ки он каса нороҳат накунам да. не биё гуфтан омадам. гуфтам устоҷон ба ҳазор шумо шинед. салом алейк кардам. мебинем гуфтам. бо дуюм рӯз шид. бо баъд аз чанд қад дидам ки салом алейк кардам. устоҷ чӣ хеш шумо назм гуфтам ҳа. гуфтам фаҳмидед ми ту ё 40 нафара шудааст? гуфтам хандидам. гуфтам ҳо. гуфтам хай гуфтем бо рафтем ам хеда дига ба авай рости гап надидем. яке аз фазилатҳои хуби Баҳром Ғафурӣ ин буд ки хоксор буданд. албатта бисёр хоксор буданд ва сухани ягон санъаткорро дар замин намемонданд. мисол ҳамин кадом санъаткоре туи маърака дошт, ягон чӣ дошт, меомаданд хизмат мерасонданд. мо мегӯем охираташон обод бошад. хуб ҷаҳонгирҷон, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекардам агар хоҳиши моро рад накунед барои гӯи мухлисону ҳаводорони Баҳром Ғафурӣ як таронаашонро аз ҷониби шумо шунавем. чӣ хеле ки худо раҳмат кунад акай Баҳром мехонданд. сурудаи он касро ягон кас инхе хонда наметавонад. лекин боз якҷо як сурудашонро мехондем. дар ин замона худо медона мефтанд.
در این زمانه خدا میدانه عاشقی میمانه عاشق نمیمانه وای وای در این زمانه با مفتان خدا جان میدانه عاشقی میمانه عاشق نمیمانه لا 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 با گیتار همین سرود بسیار میخوندم با منم بسیار معقول بود حتی من آرزو میکردم که یک زمان هم کس استادی من باشن. تشکر میگم. بله واقعا هم بهرام غفوری یکی از سراینده هایی که در جوده سند مکتب مخصوصی خود رو داشت و ما بار دیگر میگوییم که بزار آخرتشان آباد باشد و ما برای کلی پیوندان و علاخصوص با مخلصانی بعد نگفتن همونیم پسرشون انوش جان غفوری الکه یک سرودی نو تمام پدرشون رو روی کار آوردن با مخلصان پیشنهاد کردن بسیار اوزشون با شدروان بهرام غفوری مانند. بله. ما همه صنعتکارا در بری او هستیم چیزی از دستمون آید کمک میکنیم همیشه با او هستیم و من نیز میخواهم که صنعت پدرش رو پیش برد دوام دهنده کسب پدر باشد انوش جان. بله ما هم طرفدار فکر شما هستیم و برای انوش جان عزیز موفقیت ها و نقطه های بلندترین صنعت رو خواهان هستیم و طرفدار آن هستیم که بزرگ مثل پدر خیش در جوده صنعت موفق کردند.